Примадоннаи саҳнаи Ӯзбекистон Юлдуз Усмонова гуфт ситораи эстрадаи тоҷик Шабнами Сурайё шогирди ӯ аст. Салом бинандагони Хабар ТГ, ман Абиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Ба савол дар бораи нақшаи хондани суруди дугонагӣ бовозхони рус Юлдуз гуфт ба наздикӣ бо сарояндаи номии Тоҷикистон Шабнами Сурайё суруд омода карда буд. То ҳол сароидан ҳамроҳ бо озхоне аз Русия дар нақша нест. Ман бо сарояндаи тоҷик Шабнами Сурайё танҳо ба хотири он дуэт сароидам, ки ӯ шогирди ман аст. Шабнам бисёр духтари хуб аст. ӯ боре дар меҳмонии ман буд ва ҳамин тавр даромади гап бо тасмим гирифтем, ки ҳамроҳ ба забони тоҷикӣ суруде нашр кунем, қайд кард Юлдуз. ӯ афзуд, ки ба дигар забонҳо туркӣ, русӣ, форсӣ ва барои ҷалби бештари шунавандагон месарояд, чун ӯзбекистони 40 миллиона барояш кам аст. Сарояндагони рус ба дигар забонҳо намесароянд, чун аудиторияи онҳо бузург аст. Барои ман бошад шунавандагони ватанӣ басанда нестанд. Ман ба дигар забонҳо насароя мекафам. Ман метавонистам бо ҳамин сурудҳои сабт кардаам ором бошам, гуфт Юлдуз ва афзуд, ки ӯ доим барои омода кардани хити нав кор мекунад. Ёдрас мешавем, ки Юлдуз Усмонова рӯзи 13 ноябри соли ҷорӣ дар Русия ба консерти бошукӯҳи ҷашни рӯи саҳнаи Глобус Сити Хай Москав ва рӯзи 14 ноябр дар толори варзишии Тинькофф Аренаи Санкт-Петербург ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Юлдуз Усмонова дар ин рӯз барномаи «Мен сени севамам»-ро намоиш медиҳад. Ба репутасияи Юлдуз Усмонова пеш аз 600 тарона бо забонҳои ӯзбекӣ, русӣ, туркӣ, тоҷикӣ, қирғизӣ, уйғурӣ, қазоқӣ, тоторӣ, форсӣ ва дигар забонҳо дохил мешаванд. Миёни мухлисони тоҷик Юлдуз Усмонова бештар бо суруди «Биё ҷонам биё» матни шоираи тоҷик «Офоқ», ки соли 2008 эҷод шудааст, маъруф. Ҳамчунин Юлдуз Усмонова суруди дигаре аз шаъори шоҳири тоҷик «Лоиқ Шералӣ намекунӣ хонд».